бениёзтар аз ҳама он касест ки таманнояш дар зиндагӣ аз ҳама камтар бошад. ҳаргиз дониши хешро бо нодонӣ маёмезед ва ҳаргиз дар тасмими хеш ташвишу дудилагӣ раво мадоред. он кас ки гуноҳони ночизро кӯчак шуморад, зуд ба гуноҳони бузург дарафтад. дар чамани умр ҳамеша баҳор нест ва инсон барои ҳамеша нерӯманду ҷавон нахоҳад монд. зиндагӣ он аст ки ташнагиро бо зулоли илму маърифат фурӯ нишонад ва зиндаро аз ҳама чиз бениёзу беэътино созад. чӣ гуна кӯдаконро менавозед, ба ҳамин минвол гиронро низ навозиш кунед. се чиз пойдор намонад: мол бетиҷорат, илм бебаҳс ва мулк бесиёсат. хабаре донӣ ки диле биозорад, ту хомӯш бош то дигаре биёрад. заминро аз осмон нисор аст ва осмонро аз замин ғубор. ҳар ки дар оли тавоноӣ накӯӣ накунад, дар вақти нотавонӣ сахтӣ бинад. ҳасуд аз неъмати ҳақ бахил асту бандаи бегуноҳро душман медорад. аз нафспарвар ҳунарварӣ наояд ва беҳунар сарвариро нашояд. бисёре аз орзуҳоямонро метавонем бо нишон додани тавонмандии хеш ба осонӣ ба даст оварем. фикр монанди чатри наҷот аст. танҳо вақте кор мекунад ки кушода бошад. сукут обест ки дар оташи хашм рехта мешавад. зиндагӣ бозист, аммо қавоиди бозиро бояд риоя кард. мо оинаро ҳақнамотарин ёри худ медонем, дар ҳоле ки дар он акси худро мебинем.